Салому алейкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародаро дар навори имрӯза говмолбозори Хуросон уялия нархои гови бахыз гови ҷӯшоҳай ҳадма видеонаворро то охир тамошо кунед. Дастгирии худро фаромӯш накунед. Як дона лайка бародаро биҷиқев дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Иншоалло мо инта кӯшиш кардем ки баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. Дар навори имрӯза бародаро хари фурӯширам ҳаст. Видеонаворро то охир тамошо кунед, фикри худтонро дар комментария бинависед. Дар шумо чизе ки маъқул боша, иншоалло мо ба назар мегирем ва пешкаш шумо мекунем. Худо нигаҳбонтон боша. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина бародаро гови ҷӯшои гусалачаш нав дурӯзаю серӯза ҳаст. Дурӯзшидам хечно. Нара ё модар? Модар. Ғаноҷина кад. Дуюмзой гов худаш. Дуюмзой гов бародар. 8-7 литр шир гарантиш қатъия. Чоч марс тамошо кунед. 9000 сомониш мега бо савдо мешавад. Пистунша бародаро худтон бинед. Бозор чанд ка? Бозор 8250 касак. 8250 Чоч марс бозор. дидя ки хушрӯ меша. 8250 бозор кайс ҳастиш бародаро. Додагиш нестина худтон бинед бародаро. О, чирдор ака. О, Ханесин шир мека. Бо тамошо кучлоқ хадавойшам мисла. бародаро хадавойша бинед бо. Ҳамаша бина ка. Боз як хадавой. Хайда гов худ намеёд. Ина бародаро. Ма дастон дов. Гови ҷӯшо. Ина бародаро гови қисир 5000 мега, бозорда 4000 карисан додагиш нест. Гови қисир 5000 сомониш мега. Я ҷо кисад. Ина бародаро гови ҷӯшо 8500 сомониш мега. Гусалаш нарай мудака. Мода ғаноҷина кай бародаро 8500 сомониш мега. И бозор то чанда кардиш ака? Бо бозор чандшка? Ирак акаҷон 75 74 ҳар кас 7400 7500 бозор саломат 7400 7500 кайсанш бародаро додагиш нест. Якун гусалашай. Ина акаҷон сош. Якун гусалашай. Шишам ганда нестай созна ина. Якун гусалаш бародаро. Бачаш буқачаҳай. Ина хутон бинед. Намехӯрад. О, ина бародаро гови ҷӯшо. Ин гусалачаша им рӯзи чоршанбе шидаги ай. Нарай мудака. Ғанаҷина я? Ғанаҷина кай. Рӯзи 10000 гуфти я? 10000 сомониш мега. Ина бародаро гови ҷӯшо. Ира бозор чанд карака? Бозорда 9500 шкан додагиш нест. Шир чанд қай дошта боша? 8 литр шир. 8 литр бародаро шир гарантиш қатъия. Ина хутон пистунша бинед. И чандам гусалаш боша? Сеюм гусалаш ая? Сеюм гусалаш ай бародаро 8 литр шир 10000 сомон нархаш. Ина бародаро гови ҷӯшо якм гусалашай ғаноҷина ёли якм гусалашай бародаро дандон кафондага ёли гусала часумам ки ира чандиш мегӯя ка 9000 хариде мефурӯшем 9000 сомон харида шайхи чанд мефурӯшиш ака ҳаҷ я чи битя фоида метем 9000 харидаги шайхи бо мега агон чи баша мефурӯшмаш оли гунаҷина айда бақай бақача я бақаё бародаро бақача шир чанд қай дошта боша шир чанд қай дошта боша шир ина соҳибаш 5 литр шир дорам 5 литр мега дора бародаро якмзоя ояндада бо бисёр мега медодаст якм гусалаша якум гусала на бародаро гови ҷӯшой я чочора бини чанд қай чанд гуфти нақша ака нақша чанд гуфти 11000 сомониш мега бқачай чорум гусалаша 11000 сомонӣ бозор то чанда кардиш ака бозор ака то 9200 ака агишай бозор додагиш нест ака чорум гусалаша и шир чанд қай дошта боша агар авпот бити 8 литр яки алаф бити 5 литр шир хӯрокаш соз боша мега 8 литр шир гаранти қатъия алаф қатъиам 5-6 литр бародаро гови ҷӯшо ина бародаро гови ҷӯшо бақачай гусалаш бо семоҳа бғизай
бозор то 9200 9300 акай санаш додагиш нест. И чанд қай шир дора акаҷон? 6 литр шир дора мега. 10000 мега бозорда 9200 9300 чикайсан додагиш нест дақиқа. Гусалачаш ба қачай. Қачай калон бо 3 моҳа бағаз. ина бародаро гови душо ӯ ба қачая ано ҷинакай гусалаш бародаро ина нақша чанд гуфтӣ 8000 сомониш мега чандум гусалаш ака чандум гусалаш сеюм гусалаш 8000 сомониш мега бозор чанд шика бозор саҳар 7000 шикам бародаро ҳозир оли чика инестан и шир чанд қай дора ягон 3-4 литр дора олем гусалаш мемака гусалаш наушидагем гусалаш мемака шириш маълум нест ки чанд қай метия бародаро ина бародаро гови ҷушои гусалашай 11 рӯзаи гусалаш нақша чанд ка яка нархиш чандай 9000 сомониш мега бародаро бозор чанд шикар ягон 82 бозорда 8200 шикарагиам бародаро додагиш нест ина гова хутон бинед и чандум гусалаша гуфтӣ диюм гусалаша бебахши яка 9000 сомониш ака ягон мишайт надодам ку кира ака ина бародаро гови ҷушо гусалаш ба қачай чандумш боша якумша ба қача 7500 сомониш мега 7500 сомониш мега и бозор ягон нақшкарака то чанда бозорда 66600 шикан додагиш нест ба қача якум гусалаш бародаро ба қача не яка и шир чанд қай дошта боша 3 литр бародаро шир дора гови ҷушо дигаша ба қачаш ина ина бародаро гови ала бағазай чанд моҳа бағаз боша 6 моҳа бародаро бағазай пистонаш дидам кайсаст нақша чанд гуфти яка 6000 мегон 6000 сомониш мега бозорда 5300 чикан додагиш нест 6000 сомониш мега ина бародаро гови бағаз ала диюм гусалашай бародаро ина бародаро гови бағаз чанд гуфти нақша 6500 сомониш мега бозор чанд шика бозорда 5500 шика додагиш нест бародаро чанд моҳа боша 6 моҳа гузаштагия бародаро 6500 сомонӣ бозорда 5500 шика додагиш нест гови бағаз и чандум зояш боша чандум зояй сеюм гусалашай бародаро ина и хара 400 сомон мега нарая ё мода 400 сомон мега хари мода 400 сомон нархаш пулшам меброри ё 400 сомонаш мега ира чанд мегӣ ин хари хутичак майдака 70 сомон 70 сомонаш мега калонша 400 сом хари мода